ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои Исоев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. касоне ки хоҳиши хона рафтан доранд, метавонанд дар номраи болои экран занг зада барои худ билети арзон дастрас намоянд, ё ин ки ба адреси мо метро Новокузнецк, улица Балшои Татарский дом 35 омада билети арзон дастрас намоянд. инак ба хондани қисса шурӯъ мекунам. бахти соҳибӣ бахт шуд. пас аз хатми дониш карда, бахтиро ба ҷавони дӯстдоштааш ки ҳамсину ҳамсол ва ҳамкурсаш худаш буд, фотиҳа карданд. рӯзи тӯяш муайян шуда, куртаҳои арӯсиаш духтагӣ ва курпаю курпачаҳояш пахта карда шуда буд. ба тӯяш ҳамагӣ 2 рӯз монда буд, ки дугонааш Зебо занг зада хоҳиш кард ки бахтиҷон, илтимос биё ҳамроҳи ман ба хонаи фолбин равем. бахтӣ қоҳ-қоҳ хандида гуфт: ҳой духта, асри 21 аст, наход то ҳол ту ба фолбинҳо бовар кунӣ. Зебо 2 пояшро дар як мӯза андохта зорӣ мекард ки не нагӯед. хотири дӯстии чандсолаашон, бахтӣ ҳамроҳи Зебо ба хонаи фолбин рафт. дар пушти дари фолбин занҳои зиёде навбат мепоиданд. рӯяшон сиёҳ мекунанд. охир вай аз назди худо наомадааст ку? мегуфт яке ин фолбини тотор балоз будааст. ҳама гапҳош рост мебарояд. гӯён мизоҷон байни худ баҳсу мунозира доштанд. бахтию Зебо низ интизор нишастанд. тақрибан баъди 2 соати интизорӣ навбати Зебо расид ва ба ҷону ҳоли бахтӣ намонда, вай ӯро ҳамроҳаш ба назди фолбин даровард. тоторзан қарта кушода ба Зебо чунон гапҳое мегуфт, ки аз шунидани кас ба ҳайрат меуфтод. бахтӣ худро дошта натавониста, қоҳқоҳзанон хандида аз дасти дугонааш кашида гуфт: хез рафтем, кори дигар надорӣ, ки сафсатаҳои ин мошенникро гӯш карда мешинӣ. аз афташ суханони вай ба Таторзан сахт расиданд, ки рост ба чашмони ӯ нигариста пурсид: мехоҳӣ донӣ, ки туро чӣ интизор аст? бахтӣ табассум карда ҷавоб дод: ман аллакай медонам, ки маро чӣ интизор аст. 2 рӯз пас тӯй мешавам ва ман хушбахттарин бонуи олам мегардам. фолбин заҳрханда карда гуфт: бояд мешуд, вале акнун тӯй намешавад. туро дарёи хун интизор аст. мурдазинда мешавӣ, намемурӣ. бахтӣ дигар ба сафсатаҳои тоторзан аҳамият надода аз дар баромад. вале байни маргу зиндагӣ шаб аз нисф гузашта буд, ки дарди ҷонкоҳе ӯро аз хоб бедор кард. мисли мор ба худ мепечид. аз оҳу нолаи бахтӣ падару модараш ба таҳлука афтида ба ёрии таъҷилӣ занг заданд. ӯро ба беморхона бурданд. маълум шуд, ки аз гурдааш санг фаромада дар пешобдонаш даромадааст. табибон бахтиро ҷарроҳӣ намуданд. нав аз ҳуҷраи эҳёгарӣ ӯро ба палата гузаронда буданд, ки дарди дар ягон ҷо набуда ҷигархуруҷ намуд. бахтиро дубора ҷарроҳӣ намуданд. пас аз ин аз меъдааш хун сар заду боз ҷарроҳӣ шуд. ҳамон тавре, ки тоторзан пешгӯӣ карда буд. дар дарёи хуну халаф ғарқ шуду бахтӣ вале зинда монд. 3 соли умри бахтӣ ба духтурдавӣ гузашт. дар ин миёна модари Шӯҳрат: ман духтари касалиро келин намекунам, гӯён фотиҳаро гардонда, писарашро бо духтари хоҳари худаш хонадор кард. бахтӣ дермонда. пас аз 5 соли ин ҳодиса, бахтӣ ба як ҷавони шаҳрӣ ба шавҳар баромад.
вале аз байн чанд соли гузашту фарзанддор нашуданд. шавҳараш Далер, ки ӯро дар ҳақиқат дӯст медошт, хешу табораш борҳо зани дигар бигир гуфта бошад ҳам бахтиро напартофт. зану шавҳар маслиҳат карданд духтарчаи дустрӯякеро аз хонаи кӯдакон гирифта ба фарзандӣ қабул карданд. ба духтарашон Муноҷот ном гузоштанд. Муноҷот 4 сола шуда буд, ки бахтӣ дар вуҷуди худ тағйиротеро ҳис кард. беҳолу бемадор шуда аз дидани хӯрокҳо дилаш беҳузур мешуд. ба духтур рафт. табибон пас аз ташхис ба ӯ хушхабар расониданд, ки ҳомиладор шудааст. бахтӣ аз хурсандӣ дар куртааш намеғунҷид. ҳарчи тезтар ин пайки некиро ба шавҳараш расониданӣ шуда тозон ба хона омад, вале Далерро наёфт. дертар шавҳараш занг зада хабар дод, ки ӯро дар беморхонаи касалиҳои сироятӣ бистарӣ намуданд. бахтӣ ба сӯи беморхона шитофт. Далер ба таби хира хабар дод, ки гирифтори бемории гепатити С шудааст. аз шунидани ин хабар бахтӣ ғамгин шуда оҳи сарде кашиду гуфт: «Далер, ману ту кӯдакдор мешавем». дар чашмони Далер аз шунидани ин хушхабар ашки шодӣ ҳалқа заду зану шавҳар тарс аз он доштанд, ки мабодо беморӣ ба кӯдаки дар батни модар асар накарда бошад. хушбахтона писарчаашон сиҳату саломат ба дунё омад ва бахтӣ лаззати ширини модар шуданро чашида хушбахти ҷаҳон шуд. инак ин саргузаштам ба поён расид. ногуфта намонад, ки бисёри шумо ба ман занг зада мегӯед, ки чӣ тавр бор равон кунем ба Тоҷикистон. марҳамат номрое, ки дар болои экран мемонам, ай мурча саркардагӣ то фил то ҳамаи чиро Тоҷикистон мебаранд. ай Москва ва Московский област ба Тоҷикистон, тамоми ҷои Тоҷикистон бор мебаранд. барои фаҳмидани килои бор, барои фаҳмидани вабшета бор роӣ кардан ба Тоҷикистон, дар номрои болои экран будагӣ занг занед, хитон буфаҳмед ҳамаша. боқӣ дар паноҳи худо бошен. шаб дастгирии шабакаро фаромӯш накунед, лайк бонен, обуна шавен, қиссаҳои беҳтарини ҳаёта интизор шавем. боқӣ дар паноҳи худо. худованд ҳаматан нигаҳбон бошад.